мехоҳед даромади иловагӣ дошта бошед. Модарон ва хоҳарони хонашин, пас ба командаи либостеве ки занҳои бомақсаданд ҳамроҳ шавед. То ба директорӣ мебарем, мерасонем, ёрдам метем, рекламаи бе сум, поддержка, ҳама чиз ай тарафи мо, фақат кор ай тарафи шумо. Одамое ки ба мақсаданд фақат ҳамоомода нависен, номеромон дар рӯи экран. ҳамин корда фақат занако шуморо ёд метаванд. Занако қади занако кор мекунанд. салом алейкум ба ҳамаи одамое ки моро тамошо мекунед. Ина мо ҷои арзон омадем, материалҳои арзон. 50 сомонай, ай дидона зиёд гирен, 45 метам, доставка любой ҷо мешавад. Ина нигоҳ кунед. Материали фасон, сангои 4-6 ҳафтага задагӣ, 6 ҳафтага задагӣ, базе любой ҷо доставка мекунем. Россия Тоҷикистон бе проблема доставка мешавад. Материал паплинаи оригинал. Не. Нарх 45 сомони, дона 50. Adi dona 3 dona ziyod gid, narxi optim 45 metem. Любой ҷо доставка мекунем. Россия Тоҷикистон бе проблема. Не нигоҳед. Базе бо фасон. Параз нишон метам. Не нигоҳед. Чиқа хушрон. Любой ҷо доставка мешавад. Россия Тоҷикистон бе проблема. Чиқа хушрон. Модели мехеб фасон. Ин сангои глоу наван ё ҳамашон нав. Не. Не, ина ма наохудм якмора дисам. Бояхе атласи обычный ам доран. Бояхе дам намуд модели дигаш доран якмаш, ина диемаш. Ина. Ин чиқа хушрон, чиқа базебан. Любой ҷо доставка мешавад. Россия Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Шояд сухан кунем. Ай ҳамаи борома доставка мекунем. Ина нигоҳ кунед чиқа базебан. Чиқа базеби хушрай. Доставка Россия Тоҷикистон любой ҷо ҳастай. Доставкамон ба любой чиз доставка мекунем. Самолёт, поезд, почта, любой чиз қад доставка мешавад. Любой ҷо доставка мешавад. Россия Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. У чилое ки шумо шиндесен, у бесанган. Нархи бесанг гуфтаган. Бесангош 40, сангдорш 45. Донада 50. Ай дона 3 дона зиёд гирад, нарх оптим мешавад. Любой ҷо дига доставка мекунем. Базе бахш. Ина дилшам ҳастам. Базе бо.